дар ин нашр мо бо шумо вазъи кадрии соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистонро баррасӣ хоҳем кард. муассисаҳои таълимӣ ҳам кӯшиш менамоянд ки мутахассисонеро омода бисозанд ки ба талаботи имрӯзи бозори меҳнат мувофиқ бошанд. солҳои охир ҳам ихтисосҳои нав дар ин соҳа зиёдтар шуда истодааст ва инчунин теъдоди хоҳишмандон ҳам дар ин самт зиёдтар аст. хатмкунандагони ихтисосҳои хизматрасони сайёҳӣ чӣ кор хоҳанд кард? дар куҷо аз рӯи ихтисос фаъолият мекунанд? яке аз масъалаҳои асосии нигароникунандаи соҳа маҳз ана ҳамин давр аст. замонест ки мутахассисони нав дар соҳа мавқеи худро ёбанд ва аз донишҳои андӯхтаи худ дар амал дифоъ кунанд. мутаассифона дар шаҳру ноҳие ки ҷои кори холӣ ва пешниҳод карда мешавад аз тарафи ташкилоти муассисаҳо дар самти сайёҳӣ ки меҳмондорӣ ҷои кори холӣ пешниҳод намешавад ба мақомотҳои меҳнат ва шуғли аҳолӣ. ҳар яки он бояд муносибатро ба сайёҳ ҳамин тавр бароҳ монад ки сайёҳ дар ҳар як симои ин нафар Тоҷикистонро бубинад.